Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Дӯстони гиромӣ, имрӯз мо дар барномаи Ганҷи Рамазон пиромуни амалҳое суҳбат дорем, ки савоби Рамазони мо ва шуморо ба яғмо мебарад. Амалҳое ки савоби ин моҳи шарифро аз мо медуздад ва ин амалҳоро дуздҳои Рамазон меноманд. Аввалини ин амалҳо дидани ин силсила филмҳо ё барномаҳои телевизионӣ аст. Ин барномаҳое ки дар моҳи шарифи Рамазон ба нашр мерасанд, ҳамаи инҳо ба хотири он ҳастанд, ки рӯзадорро мушавваш бисозанд. Инсони рӯзадор вақте ки ин барномаҳоро тамошо мекунад, дар қалб ва чашми он сабт мегардад ва ҳеҷ вақт наметавонад, ки дар намози худ хушӯъ ва ҳузури дил дошта бошад. Бисёр аз дӯстони мо шикоят аз ин мекунанд, ки мо дар намоз хондан ҳузури дил надорем. Ҳамаи ин асари дидани ин силсила филмҳо ё ки дидани барномаҳои телевизионӣ, асари бади онҳо дар инсон, дар гуфтор ва кирдор ва ҳатто дар хушӯъ, ҳузури дил дар намоз асари он боқӣ мемонад. Ва аз он бадтар ин телефони дастии мо ва шумо аст, ки барномаҳое дорад, ки рӯзаи мо ва шуморо фосид месозад. Ва ҳар вақте ки касе ба мо ва шумо занг мезанад, суҳбатҳои мо ва шумо аз беҳудагӯӣ ва аз ғайбату намомат ва ифшо кардани сирру асрори дигарон холӣ нест. Аз ин лиҳоз ин барномаҳои телевизионӣ ва ин барномаҳои телефонӣ инҳо ба монанди як салоҳ ва корде аст, ки аз он мешавад ҳам истифодаи хуб бурд ё ин ки истифодаи бад. Пас биёед дар ин моҳи шарифи Рамазон аз он истифодаи хуб бикунем. Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам рӯзе бар минбар боло гашт ва се бор омин гуфт. Асҳоби киром аз ӯ пурсиданд, ки эй Расулуллоҳ, чаро се бор омин гуфтӣ? Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд, ки Ҷибраил алайҳиссалом омад ва ба ман гуфт: ҳар касе ки моҳи шарифи Рамазонро дарёбад ва гуноҳҳои он бахшида нашавад, бинии он дар хок молида гардад. Ин киноя аз он аст, ки зиёд зиён ва зарар бибинад. Бигӯ омин. Ман гуфтам, ки омин. Ва ҳар касе ки номи ту дар назди ӯ зикр мешавад ва бар ту дуруд намефиристад, бинии он бар хок бимолад. Бигӯ омин. Ман гуфтам, ки омин. Ва ҳар касе ки падар ва модари худро дарёбад ё яке аз онҳоро дарёбад ва дохили ҷаннат нагардад, он бинии он ба хок бимолад, яъне ки зиён ва зарари зиёд бибинад. Бигӯ омин. Ман гуфтам, ки омин. Яъне ки агар мо дар ин моҳи шарифи Рамазон ин барномаҳои беҳуда, ин барномаҳое ки пур аз гуноҳ аст, инҳоро тарк накунем ва худои нохоста ин моҳи шарифи Рамазон ба охир бирасад ва Аллоҳи мутаол мо ва шуморо набахшад, гуноҳҳои мо ва шумо пок нагардад, ин як зиёни зарар ва хусронулмубин мебошад. Ва дуввумин амале ки савоби моҳи шарифи Рамазонро аз мо ва шумо мегирад, ин тааллуқ ба хоҳарони мо дорад, ки хоҳарони азиз дар моҳи шарифи Рамазон зиёд пухтупаз мекунанд ва аз баъди намози аср оғоз карда то намози шом пухтупаз мекунанд ва дар ҳоле ки ин вақт вақти иҷобати дуо аст, қиматтарин вақти рӯзадор ҳамин вақт аст. Ин вақт дарҳои осмонҳо боз мегардад. Аллоҳи мутаол дуоҳои мо ва шуморо мехоҳад, ки бишнавад. Аллоҳи мутаол дар Қуръони Карим мефармояд, ки васаббиҳ биҳамди роббика қабла тулӯи шамси ва қабла ғурубиҳа. Ситоиш ва тасбиҳи Парвардигоратро бигӯ қабл аз тулӯи офтоб, ки ин баъд аз намози бомдод аст, ва қабла ғурубиҳа ва пеш аз ғуруби офтоб, ки ин пеш аз намози шом мебошад. Ин вақти иҷобати дуо аст. Вале хоҳарони азизи мо ин вақтро дар пухтупаз сипарӣ мекунанд. Ва дар ҳадисе аст, ки Расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: се шахсе аст, ки дуои он рад карда намешавад, яъне ҳатман қабул мегардад. Ин се шахс киҳо ҳастанд? дуои падар дар ҳаққи писар ва дуои рӯзадор ва дуои мусофир. Ин се шахсро Аллоҳи мутаол дуои онҳоро қабул мегардонад. Ва дар дигар ҳадис омадааст, ки Аллоҳи мутаол дуои подшоҳи одилро қабул мегардонад, яъне ки рад намекунад, ва дуои рӯзадорро ҳангоми ифтор қабул мегардонад ва дуои мазлумро вақте ки зулм мешавад. Ин ҳадисҳои зиёде аст дар ин маврид, ки байни мазлум ва байни Аллоҳи мутаол ҳеҷ пардае вуҷуд надорад. Пас ин вақт вақти иҷобати дуо аст. Кӯшиш кунем, ки дар ин вақти баъд аз намози аср то шом ҳар дуое ки дорем, ҳар ниёзу ҳар ниёише ки дорем, дар ин вақт бо Парвардигори оламиён бигӯем. Севумин амале ки мо дар ин моҳи шарифи Рамазон анҷом медиҳем ва таъсири бузурге бар савоби ин моҳ дорад, ин бедор истодан дар шаб аст. Бедор истодан дар шаб, аз шаб то саҳар. Дӯстони мо барномаҳои телевизионӣ тамошо мекунанд ва барномаҳои телефонӣ тамошо мекунанд то инки намози бомдодро мехонанд, баъд аз он то намози пешин хоб мекунанд, ки ними рӯзи онҳо дар хоб мегузарад ва аз хондани Қуръон ва аз истиғфор ва аз хубиҳои зиёди ин моҳ маҳрум мегарданд. Ҳазрати Оиша радиаллоҳу таала анҳу ривоят мекунад, ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам аввали шаб хоб мекард. Кана янаму аввала ллайл ва юҳйи охираҳу. Аввали шаб хоб мекарданд ва охири шабро ибодат мекарданд. Ва ҳангоме ки 10 рӯзи ахири он мерасид, бештари шаб зиндадорӣ мекарданд. Яъне ин бедор истоданро ба 10 рӯзи ахири моҳи Рамазон бимонем, ки аз он дар шабҳои тоқ ба умеде ки шаби Лайлатулқадрро дарёфт кунем, дар он шабҳо бедор бошем ва ибодати зиёд бикунем. Ва дар 20 рӯзи аввали он шабҳо баъд аз намози таровеҳ бихобем ва охири шаб ва ба саҳархӯрак барвақт бихезем ва ибодатро дар он вақт сахттар бигирем. Ва дигар амале ки дар моҳи шарифи Рамазон савоби ин моҳро аз мо мебарад, ин тарсидан аз садақа кардан аст, бахил будан, тангдаст будан. Ва ин васвоси шайтон аст, ки шайтон мо шуморо ба камбағалӣ ваъда медиҳад. Аш-шайтону яъидукум алфақр. Шайтон шуморо ваъдаи камбағалӣ медиҳад. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ин моҳ аз дигар моҳҳо карда саховатмандтар мешуданд. Ҳатто мегӯянд аз боди вазон ҳам саховатмандтар буд. Солиҳин вақте ки касе дари онҳоро мекӯбид, ба хотири ҳоҷате хушҳол мешуданд ва мегуфтанд, ки он касе ки гуноҳҳои манро мешӯяд, хуш омадӣ. Ин моҳ мактаби саховатмандӣ аст. Ин моҳ ягона моҳе аст, ки сарватмандон дарди гуруснагиро эҳсос мекунанд ва инсонҳое ки камбизоат ҳастанд, ин дардро сол аз 12 моҳ мекашанд. Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: лайса алмуъмину аллази яшбау ва ҷоруҳу ҷоиун ила ҷанбиҳи. Ҳар касе ки сер мехобад ё ки шиками ӯ сер аст ва ҳамсояи ӯ гурусна аст, имони комил надорад. Ва рӯзе ки мо пеши Аллоҳи мутаол меравем, аз мо мепурсад, ки эй бандаи ман, чаро ман аз ту талаби хӯрок кардам ва ба ман хӯрок надодӣ? Ин банда мегӯяд, ки эй Парвардигоро, чӣ гуна ман ба шумо хӯрок надодам? Аллоҳи мутаол ба ӯ мегӯяд, ки фалон бандаи ман пеши ту омад ва аз ту талаби хӯрок кард ва ба ӯ хӯрок надодӣ, ва агар ба ӯ хӯрок медодӣ, имрӯз савоб ва подоши онро назди ман меёфтӣ. Аз ҳамин лиҳоз дар ин моҳи шарифи Рамазон бояд садақаи зиёд кард, чунки савоби он чанд баробар зиёдтар аст. Ва Аллоҳи мутаол аз мо ва шумо моҳи шарифи Рамазонро қабул бигардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.